Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш турнири UFC 313 ба анҷом расид ва дар ин навор мо оиди натиҷаи мухорибаҳои ин турнир гап мезанем. Ҳамчунин реакцияи Хабиб Нурмагомедов, Ислам Махачев ва Арман Сарукянро дар ғалабаи Анкалаев пешкаши шумо мекунем. Ана дар охири навор бошад мегӯем ки дар куҷо мухорибаҳои пурраи онҳоро тамошо карда метавонед. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. Дӯстон, чӣ гуна ки медонед мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат шумо ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. Ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд. Ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. Рақамҳо дар рӯи экран. Ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Инак дӯстон, биёед оғоз мекунем аз мухорибаҳои ситорахои нави вазни сабуки UFC. Маурисио Руфи зидди Боби Грин. Ин мухориба дар вазни сабук гузашт ва аз 3 раунд иборат буд. Лекин Руфи аллакай дар якум раунд Боби Гринро ба нокаути вазнин равон кард. Ҳамин гуна Маурисио бо тариқи нокаут ғалаба ба даст оварда соҳиби $50,000 бонус шуд. Ин ҷангвар ситораи нав ва нокаутёри хеле хатарнок аст ва UFC уро пеш бурда истоданд. Игнасио Бахамонде зидди Ҷейлин Тернер, мухорибаи сераунда дар вазни сабук ва ин мухориба низ дар якум раунд ба анҷом расид. Игнасио Ҷейлинро маҷбур кард ки таслим шавад ва ҳамин гуна ғалаба бо тариқи усул ба даст оварда соҳиби $50,000 бонус шуд. Ва Бахамондес баъди ин ғалаба бо эҳтимоли калон ба рейтинг шомил мешавад. Чӣ гуна ки мебинед дӯстон, инҳо ҷангварони нав, ситораҳои нави вазни сабуканд. Акнун мегузарем ба реванш байни Ҷастин Геҷи ва Рафаэл Физиев. Ин мухориба низ дар вазни сабук гузашт ва тамоми 3 раунд идома дод ки дар натиҷа Геҷи бо қарори ҳамаи доваро ғалаба ба даст овард. Ҳамин тариқ Ҷастин мағлубияти худро дар мухориба зидди Холлоуэй маҳкам кард. Ана барои Физиев бошад ин сеюм мағлубияти пайдарҳам шуд. Мухорибаи Геҷи зидди Физиев беҳтарин мухорибаи турнир шуд ки ба ҳар дуяш $50,000 бонус доданд. Мегузарем ба мухорибаи асосии турнир, мухорибаи унвонӣ дар вазни ним вазнин байни Алекс Перейра ва Магомед Анкалаев. Ин мухориба аз 5 раунд иборат буд ва тамоми 5 раунд идома дод ва мухорибаи наздик шуд. Дар натиҷа бо қарори ҳамаи доваро Магомед Анкалаев ғалаба ба даст оварда чемпиони нави UFC дар вазни ним вазнин шуд. Мо Магомед даста ва ҳамаи мухлисони ӯро табрик мегӯем. Мухорибаҳои пурраи ин турнирро дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа тамошо карда метавонед. Ссилкаи телеграм дар описание ва дар якум комментарий закрепит шуда. Ҳозир бошад реакцияи Хабиб, Ислам ва Арман дар ғалабаи Анкалаев. Хабиб Нурмагомедов: табрик бародар Магомед Анкалаев, ту дар таърих шомил шудӣ. Ин баромади олиҷаноб зидди рақиби хеле сахт буд. Ислам Махачев: Магомед Анкалаев, табрик, камарбанд туро хело интизор шуд. Арман Сарукян: табрик Магомед Анкалаев. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид. хонободу сарбаланд бошед.